шаби 23 марти соли 1994 дар фазои междуреченском ҳавопаймои Airbus 310 дар масири парвози хатсайри Москва-Гонконг суқут кард, ки дар натиҷа ҳама мусофирон ҳалок шуданд. салом дӯстон, ман Кавсар. навори имрӯза бошад таҳқиқ ва баррасии садамаи ҳавопаймо ва кӯдаки хурдсол дар сари рул. дар ин навор шумо хоҳед фаҳмед ки чаро халабон кӯдаки хурдсолро дар сари рули ҳавопаймо шинонда хатои бузургеро анҷом дода сабаби марги мусофирони зиёде шуд. аз шумо чизе намехоҳем. агар навор ба шумо писанд бошад ва мехоҳед ки чунин наворҳо зуд бароянд, пас лайк, коммент ва обуна шуданро фаромӯш намекунем. 23 марти соли 1994 соати 17:39 парвози 593 ширкати ҳавоии Русия дар масири хатсайри Москва-Гонконг аз фурудгоҳи Шереметьево ба фазо парвоз кард. дар ҳавопаймо 75 нафар бо узви халабону ёрдамчии мусофирон қарор доштанд. парвоз хело тӯлоние буд. барои ин ба ҷои 2 халабони муқаррарӣ 3 халабон таъин шуда буд. қумандон Андрей Данилов, ҷойнишини ӯ Ярослав Кудринский ва халабони дуюм Игор Пескарёв ҳама халабонҳои бо таҷрибаи дараҷаи якум буданд. ногаҳон шаб шуда ҳаворо торикӣ фаро гирифт ва баъзи мусофирон хоб карданд. қумандон Андрей Данилов хост каме хоб карда дам гирад. ҷои ӯро Ярослав Кудринский ишғол кард. дар соати 20 шаб халабон Ярослав Кудринский 2 фарзанди худ, Янаи 13-сола ва Илдари 15-соларо ба кабинаи ҳавопаймо даъват кард. ҳамроҳи онҳо Владимир Макаров, дӯсти ҳамин оила ва ӯ ҳам халабон ба назди Кудринский омаданд. Ярослав Кудринский ба духтараш гуфт ба ҷои ӯ дар сари рули ҳавопаймо нишинад. Иди, садись сейчас сюда, на мое место. Хочешь? Пап, подними меня. Новосибирск, контроль, Аэрофлот 593, проходим вашу точку на эшелоне 10-100. Аэрофлот 593, опознаны, продолжайте следовать по маршруту. Ну что, Яна, ну что тебе сказать? Нет. Держись за штурвал, держись. На кнопки не нажимай. Вот эту красную не трогай. Пап, а это можно включить? Там кузнец слева, видишь? Мы так низко летим. 10 100 метров. Это много, да? Много. Ярослав Кудринский духтарашро фармон дода мегуфт ҳавопайморо идора кунад. ҳангоми идораи духтарак ҳавопаймо аз масири парвоз дур мешуд. халабони худидоракунандаи ҳавопаймо аввал ба тарафи чап, баъд ба тарафи рост гардиш кард. яна мехост мизи халабонро тарк кунад. Подожди, не торопись. Я и так осторожно. акнун бо иҷозати падар ба мизи идоракунии ҳавопаймо Илдари 15-сола нишаст. Владимир Макаров онҳоро бо дастгоҳи наворгирӣ ба навор мегирифт. Снимается, летчик. Снимаешь? Да, снимаю. Это крутить можно? Да. Если крутить влево, куда самолет пойдет? Влево. Так, смотри за землей, когда будешь крутить. Поехали влево. Влево крути. Здорово! Пошел, да? Влево идет самолет? Идет. Сейчас вправо пойдет. Ты ему авиагоризонт нормально поставь. ҳангоми идораи ҳавопаймо аз ҷониби кӯдаки хурдсол ҳавопаймо ба мисли пешин аввал ба чап ва ба рост гардиш кард. ҳавопаймо ба чапу рост гардиш кардан мегирифт. Илдар рулро гардиш медод, чӣ тавре ки падараш фармон медод. дар вақти гардишҳои ғайримуқаррарӣ дастгоҳҳои худидоракунандаи ҳавопаймо аз кор монда буд ва ҳама идораи ҳавопаймо аз рули асосӣ анҷом дода мешуд, лекин онҳо аз ин хабар надоштанд. хомӯш шудани дастгоҳи худидоракунии ҳавопайморо ҳеҷ якеи халабонҳо пай набурданд. сигнали хабар додани чунин вазъият
дар ҳавопаймои Airbus вуҷуд надошт. халабонҳо фикр мекарданд ки ҳавопаймо бо ёрии халабони худидоракунанда парвоз карда истодааст, лекин дар асл ҳавопаймо бо дасти Илдари 15-сола парвоз мекард. дар ин лаҳза духтараш ба Кудринский гуфт Илдар аз идораи ҳавопаймо даст кашад, лекин ӯро гӯш намекарданд. Что ты, Яна, хочешь? В первом классе вы будете только спать. Не бегай там, а то нас с работы выгонят. Илдар ҳавопайморо ба тарафи чап гардиш медод. ҳавопаймо таҳти идораи Илдар қарор дошт. халабонҳо инро пай намебурданд. паси тирезаҳо шаб буд. самти ғарб ё шарқ маълум набуд. ба дастгоҳҳои назоратии ҳавопаймо касе наменигарист. Илдар дар мизи қумандон нишаста буд. ӯ чизеро пай бурд ва ба падараш хабар медод. А чего он поворачивается? Сам поворачивается. Да, А почему он поворачивается? не знаю. Курс не собьешь? Нет. Он все-таки зону крутит, ребята. Мы в зону пошли, ожидание. Да? Конечно. халабонҳо гумон карданд ки ҳавопаймо таҳти идораи халабони худидоракунандаи ҳавопаймо ва дар минтақаи интизорӣ қарор дорад. дар асл дастгоҳи худидоракунанда хомӯш шуда буд ва ҳавопаймо бо гардиши додаи Илдари 15-сола ба дигар масир рафта буд. онҳоро хатари бузурге дар пеш буд. ба ҷои ин ки халабонҳо мушкилиро рафт кунанд, муошират мекарданд ки чаро ҳавопаймо гардиш дода истодааст. гардишҳо зиёд шудан мегирифт. гардиш ба 40 дараҷа расид. ин хело хатарнок буд. боз гардиш зиёд шуда ба 50 дараҷа расид. халабонҳо ба мисли пеш кореро анҷом намедоданд. Кудринский дар рӯбарӯи писараш дастгоҳҳои назоратиро намедид. сигнали хатар вуҷуд надорад. акнун бархурд. Ребята! Держи штурвал, держи! Скорость в обратную сторону, в обратную, обратно! баъди фармони падар Илдар рулро маҳкам қапида ба тарафи рост тоб медод. воқеан суханҳои Кудринский маънои онро дошт ки рулро маҳкам қапида истад. халабони дуюм инро мефаҳмид, аммо баъди гардиши додаи Илдар дигар мушкил буд. ӯ аз рул дар масофаи дуре нишаста гардиш медод. баъди ин гардишҳои такрорӣ дар масири муқарраршуда нигоҳ доштани ҳавопаймо мушкил буд. ҳавопаймо дар ҳолати хело хатарнок қарор гирифт. гардиш ба 90 дараҷа расид. Обратную! Влево крути, влево! В обратную сторону, вправо крути, вправо, да влево, земля, вот! Влево крути, влево! Вправо! Право? Влево! Земля вон! Ильдар, выходи, выползай! Выползай назад, Ильдар! Выходи! Выходи, говорю, полный газ! Дал газ! Полный газ! Да я дал газ, дал! Какая скорость? Я не смотрел на прибор. Так. Газ полный. Скорость очень большая. Большая, да? Да, большая, конечно. халабонҳои идораи ҳавопайморо аз даст доданд. суръат зиёд мешуд. сигналҳои огоҳӣ ба кор даромад. ҳавопаймо бо гардиши 90 дараҷа бинӣ ба боло парвоз мекард. халабон Игор Пискарёв мехост ҳавопайморо таҳти идораи худ гирад, лек ҳавопаймо бо суръати 200 метр сония ба поён шитофт. ин хело суръати баланд буд. билохир Пискарёв ҳавопайморо аз гардиши рост нигоҳ дошт, лек ҳавопаймо бо суръат ба сӯи замин мерафт. халабони дуюм Игор Пискарёв рулро бо ҳама қуввааш ба тарафи худ мекашид. ҳавопаймо ба мисли рафткунандаҳо ё истрибител бо суръат парвоз мекард. Кудринский тамоман наметавонист ҷои худро ишғол кунад. Илдар наметавонад мизи идоракунии ҳавопайморо тарк кунад. суръати зиёди ҳавопаймо ӯро такон медод, ки дар натиҷа чизеро ба пояш зер кард, ки ҳавопаймо тамоман аз таҳти идораи халабонҳо баромад. билохир Кудринский ба ҷои худ нишаста қариб ки ҳавопайморо ба ҳолати муқаррарӣ баргардонад. ҳавопайморо баъди ин гуна хатарҳо ба ҳолати муқаррарӣ баргардондан хело мушкил буд. Так, все. Входим. Вправо ножку.
Снижай скорость, убери газы. Прибрал потихонечку. Блять, опять! Право не крути, скорость добавил. Сейчас выше. Все нормально. Потихоньку на себя, потихоньку, блин. Кудринский кӯшиш мекард то ҳавопайморо таҳти идораи худ гирад, лек баландӣ хело кам буд. дар натиҷаи чунин кӯшишҳо беҳбудие дида нашуд. билохир ҳавопаймо ба замин суқут карда ҳамаи нафарони дар ҳавопаймо буда ҳалок шуданд. баъди ҷустуҷӯ ва таҳқиқу баррасӣ сабабҳои суқути ҳавопаймо, рондани кӯдаки хурдсол ва дар ҳавопаймо набудани сигнали нишон додани хатари шадид баён карда шуд. лек ба фикри ман сабаби асосии суқути ҳавопаймо ин халабоне ки медонист дар ҳавопаймо мусофирон қарор доранд, боз дидаву дониста фарзандонашро дар сари рул шинонд буд. бо ҳамин навори мо ба охир расид. фикрҳои худро дар бораи суқут ва ин навор дар комментария нависед. хайр, то наворҳои баъдӣ.